тамошобинони азиз, бозии ҷавобии дастаи Хуҷанд ва Аҳали Туркманистон дар варзишгоҳи 20 солагии истиқлолияти шаҳри Хуҷанд ҷараён гирифт. бози хеле тамошобоб сурат гирифта, дар он 25 000 нафар мухлисон ширкат варзиданд. бо вуҷуди талошҳои пай дар даври аввали бозӣ аз ҷониби ягон нафар гол зада нашуд. ҳамин тариқ бо ҳисоби мусовии 0-0 дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар даври дуввум бошад, бозингарони дастаи Аҳали Туркманистон тавонистанд ки голи нахустини худро, яъне голи нахустини бозиро ба ҳадаф расонанд. дар фосилаи на он қадар зиёд голи дуюми дастаи Аҳал ба дарвозаи дастаи шаҳри Хуҷанд зада шуд. бозингарони дастаи Хуҷанд ҳарчанд талошу кӯшишҳои зиёд намуданд, аммо натавонистанд ба дарвозаи рақиб ахалан як гол бизананд. ҳамин тариқ бозии ҷавобии дастаҳои Хуҷанд ва Аҳали Туркманистон бо ҳисоби 2-0 ба фоидаи дастаи Аҳал анҷом пазируфт. мутаассифона дастаи Хуҷанд натавонист ки ба марҳилаи гурӯҳи чемпионати Осиё роҳ ёбад. Рустамбек Аҳмадов, Фаррух Ғафуров барои барномаи иттилооти Нигоҳи диёр.